чихеле ки медонен дар Федератсияи Россия бо қарори нави президент маълуме ки ту ягон чизро намедонӣ худат ва ҳамун фикрҳои хоми худро баён мекунӣ дар комментария. Худованд соҳиби занат кина, худованд соҳиби оилаи тинҷит кина ва худованд соҳиби фарзандат кина. ширкати шифофармо барои шумо дорӯҳои безарар ва фоидаоверро тавсия медиҳад. Миноксидил барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард, инчунин дорӯҳо барои сангу намаки гурдаро нест кардан ва дорӯҳо барои фарбеҳ ё хароб кардан ва инчунин дорӯҳо барои нест кардани простатит. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷаи барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки дар канал обуна бишен, ҳамарӯза хабарҳои нав метонен ки аз канали ма дастрас кунен. Дастгирӣ кардана фаромӯш накунен. Як хушхабар барои тамоми шаҳрвандоне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд. Собянин анҷоми басиҷ дар Москавро эълон намуд. даъватномаҳое ки ба ҷои истиқомат фиристода шуданд эътибор надоранд ва нуқтаҳои қабули шахсони сафарбаршуда дар пойтахти Русия баста шуданд. Дар Москав басиҷи нисбӣ ки аз 21 сентябр ба ин су идома дошт поён ёфт, хабар дод шаҳрдори Москав Сергей Собянин. чихеле ки медонен дар Федератсияи Россия бо қарори нави президент шурӯъ карда аз 21 сентябр мобилизатсия эълон кардагӣ буданд ва хушбахтона имрӯз мобилизатсия ба анҷом расид. Ба гуфтаи Сергей Собянин, даъватномаҳое ки дар ҷараёни басиҷи нисбӣ ба маҳалли зисти даъватшавандагон ва корхонаҳо фиристода шуданд беэътибор эълон карда шуд. Инчунин қайд намуд шаҳрдори Москав ки повисткаҳое ки ба хонаҳои анаму шаҳрвандони руса рӯӣ карданд беэътибор эълон карда шуд ва ҳеҷ каса дигар даъват намекунанд. Тамошобинони азиз, мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Дар ҳаминҷа як чиза қайд карда мегзарам, чихеле ки медонен дар канали ма дина конкурси нав сар шид. Конкурси мо ҳамагӣ 3500 дона билет дора, 31 дона приз, 10 дона конверти 5000 сомона, 10 дона конверти 2000 сомона, 10 дона конверти 1000 сомона ва якта iPhone 16 Pro Max. Касое ки мехоҳанд билет бихаранд, ин ҳами картаи Сбербанкда сумтона партоен. И карта ба номи Мунис Хуршедович мебоша. Нархи як дона билет 200 рубла дар бар мегира. Имрӯз аксия мекунем, ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. Да ин ҳами карта сумтона партоен, шанса айдаст натиҳен. Бисёр будани шумораи билетҳо сабабаш ҳамин мебоша ки билетҳои мо арзонанд ва мо бисёр аксия мекунем. Ба ҳамин хотир чектона метонен ки да ин ҳами рақамҳо равон кунен. Дастгирӣ кунен, мо билетҳоро тесар ки тамом кардем, финала аниқ мекунем. Максимально честно мегзара конкурс. Наврӯз нависондай: ака мара 4 моҳ шид патентам буд шидай, прописка надорам, граница гузарам депорт мекунанд. Дар ҳолате ки патентат буд шидагӣ боша ва прописка надошта бошиву дар таможни аэропорт аз ту талаб кунанд ҳамин ҳуҷҷатҳоро, метавонанд ки запрет на въезд кунанд дар ҳамин ҳолат. Мавлонбек нависондай: салом алейкум ака, шахсоне ки вид на жительство доранд Тоҷикистонда хизматшон мебаранд, бигем 50 на 50, ба хотире ки оли ту шаҳрвандии Россияро гирифтагӣ нестӣ, метавонанд ки даъват кунанд. Комрон нависондай: салом алейкум ака, якни моҳ пас 18 сола мешавам, ҳозир бурем мебаранд ё намебаранд? ҷавобшам мегуфтен. Ба хизмат агар бугӯй то 18 сола нашава шаҳрванд даъват карда намешавад. Шаҳбоз Шарипов нависондай: ака, ягон амнистия барои праваҳои ришад намешава? ҳозирашда ягон амнистия эълон кардагӣ нестанд, маълум нестай. Як каси дигар нависондай: дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ягон чӣ кушода нашуд, мо нашунидем. Шарт нестай бишнавӣ. Дар телевизион нишон доданд чӣ корхонаҳо кушода шид, меҳмонхонаҳо кушода шид ва дар як сол чандин ҷойҳои корӣ аллакай барои шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карданд. Аз сабаби зиёд шидани корхонаҳо чандин корхонаҳои нав ва иншоотҳо сохта ба истифода дода шудагиянд. ҳамон одам боз нависонда: чӣ ту и қадар умни мегирӣ хита, бурда истоданд бачаҳои бедокументро ба ҷанг, ку патентдорошам боз чанд касоро бурданд. Ман хидма умни нагирифтам, ман чизере ки медонам, ман ҳамура гап мезанам. маълуме ки ту ягон чизро намедонӣ худат ва ҳамун фикрҳои хоми худро баён мекунӣ дар комментария. Бад
Асоев нависонда: ассалому алейкум, акай сорбон мара документон буд шидагиянд, полни ҳамаш айкор пеш кардагиянд. Бо айзалатая корона 84 ҳазори дига қарздорам. Мара меқапанд, турма мекунанд. Не, турма намекунанд. Метавонанд ки депортатсият кунанд, бурда дар сахрва 1 моҳ маҳкам кунанд. Баъд дар сахрва ки 1 моҳ маҳкам кардан 7 сола ё ки 10 сола депортат мекунанд. Барои қарзат бояд ки ҳатман пардохташ кунӣ. Дар ҳолати пардохт накардан бо тариқи суд баъд пулат меситонӣ. Як каси дига нависондаи: ака мегум биём зан бигирам. Ту чӣ мегӯй? Аниқ ҳамин саволи мара ҷавоб тежидат дорум ака. Дар бораи зангирӣ ту ман чӣ мегум охи? Худованд соҳиби занат куна, худованд соҳиби оилаи тинҷит куна ва худованд соҳиби фарзандат куна. Беҳрӯз нависондаи: салом ака, дар 1 сол 3 бор граница рафтам метавонем? Дар 1 сол метавонӣ ки 10 бор граница бурай. Ягон кас ё ягон чиз монеа намешава барои рафтани ту. Набиев нависондаи: салом алейкум ака, барои чӣ парковкаҳоро холӣ доранд дар Москва? Барои ҳолатҳои фавқулода, яъне ки ҳолати ҷангӣ агар вазнинтар кишид, барои паноҳ кардани шаҳрвандо парковкаҳо бояд ки холӣ бошанд. Умар нависондаи: салом ака, ман 3 моҳ истодам Россияда, мигратсиони работа қатӣ патент накардам, прописка буд нашид. Тоҷикистон омадам 10 рӯза, баъд барам, метавонам гузашта границара. Дар ҳолате ки границара гузашти ту ва тура дастгир накардан дар ҳолати гузаштанат, метавонӣ ки боз обратно сафар кунӣ. Вале дар ҳолате ки ту работа қайд кардагӣ ва омаданат да барои бепатент буданат проблемат кардагӣ бошанд, мумкин ки натавонӣ рафта. Амон Сулаймонов нависондаи: салом алейкум ака, мегӯянд ки рубл то 200 сомона боло мерава. Ҳамин роста ё ки не? Дар мавзӯи курс ягон кас пешакӣ ҳичи гуфта наметавонад, чунки ҳар соат ҳар минут иваз шидан мегирад. Азизов нависондаи: салом алейкум ака, агар дар Питер бошӣ, документот тамом нашида боша, Москва барай айсар документ мекунӣ ака? Бале, дар ҳолате ки ту ай Питер Москва меоӣ, мисол айсари нав регистратсия мекунӣ. Чунки дар куҷое зиндагӣ мекунӣ, дар куҷое ки кору фаъолият мекунӣ, ҳуҷҷатҳои ту бояд аз ҳамуҷа бошад. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com